Салом алейкум, замо подписчикои канали Апплотеҷ. Хубе созе бародаронум аэропорт амадед ва чӣ хеле ки медонед шояд дар баъд як хел задагӣ бошад, не ки хай ба ҳар роҳ ҳастанд одамое ки мехоҳанд муфаҳманд ки на хонавои ҳаррӯзара ва чӣ гап хаварад дар аэропорт ва аэропорт амадед ва дар кадоме ки билетҳои дастрочни душанбе мегирад, агар дастрочни бигирен ай 29 то 31 32 33 ҳамин нархҳои бародаронум ва баъди 20 ҳастае ки 23000 22600 23600 ҳамин нархҳо билетҳои душанбе меёвем ва баъдан ҳарки бисёр одамон мегӯянд мақсад ки шояд баъди билетҳо арзон шавад. дар ин бораша чӣ гуфта наметавонам, иншаллоҳ ки баъди ид шавад ҳатман хабардортон мекунем. Билетҳои Ӯзбекистон вобшин дар фурӯш баромадай ҳуҷҷатам мефурӯшанд, любой авиакассада мефурӯшад. Аэропорт Жуковский Ташкент Самарканд 16 ки нархаш 10 511 ҳамин нархҳои ва аэропорти Дамадед ва мепара Унук ва мепара Шермет ва мепара лекин нархҳошон мақсад раз мекунад ки Жуковский ҷои духтарсупорӣ надорад. Мақсад кадоме ки рафтанияй метавонад ки дар территорияшо ки любой ҷуда анализша бисбора бия парвоз кунам тичани 72 саат ва баъдан як бародар дигар савол дода буд ки мақсад ми аэропорт дар ҷои духтарсупориш 24 саат кор мекунад. ҳамира кош мекардем шояд дохил дар гуфтобошо ки пастиян кор мекунад аз соатҳои 3 шав то 6 саҳара кор намекунад. баъди вай 20 соат мешавад, 21 соат мешавад, аз тале кор мекунад бародаронум. чӣ хеле ки мебинӣ аэропорт дар тинҷиай ҳама 100%ай одамое ки мегӯянд через ош ба чӣ гап шид, баъдан мо мақсад дигар пассажир через телевизия ош одам боӣ накардем, намедонем ки мақсад чӣ хела таксие ки будан занг мезанем мегӯям тинҷи шидагиая ба ҳар ҳол бо мақсад ки точ нишон наметонем дигар одам ки нарафт дигар мо ҳам нашуд иш гап хабар надорем. Бисёриё менависе ватсапонда ки билетҳои Ӯзбекистон ба охири муддат. Бародаронум, билети Ӯзбекистон чӣ хела дига рейсҳои прямои дорад ва рейсҳои чартерӣ. Рейсҳои прямоиш ҳаст то охири моҳ числош вақти ки нархош 15-16 тай ай рейсҳое ки мақсад 10 11 12 ин нархҳо сар метиҳанд. ин нархҳо чартеришан рейсҳои чартери сар метиҳанд ки ай рейсҳои прямоиш да арзонтара ва ира як ҳафта ё 2 ҳафта сар метиҳанд ки ҳамн графикаша мо да мепартояд кадоме ки дар ватсап мо менависа хабардор мекунем ки мақсад ҳамин числода ҳамин нархҳо ай ва кадоме ки мақсад дар раҳи тура ё ки омадан наметавонад ки мега ки рӯзи омадан биём парвоз кунам, рӯзи омад паспортша рӯй кунад, билетша мегирем, рӯзи омаданаш меояд, духтарша мегзарем ё ки дар он территорияшон боша онҷа дар духтарша меспорад меояд мераванд. ва одамое ки через Ӯзбекистон мераванд рафтаестиам бе ягон проблема ҳастай Ташкент, Самарканд, Наманган, Андиҷон ҳамин шаҳрош ҳастай мақсад ҳар аэропортҳо парвоз мекунанд. ғайри аэропорт Жуковский, Шермет ва Дамадед ва Внуково ҷои духтарсупорӣ дорад бародарон. ва ҳамин нашод кӯдако мо гав мезанем, нашод кӯдако ки самолетҳо рафт меса мекунанд, барои ки мо бисёр видео монда гуфтагем ки барои кӯдако билет 50%ай и яъне ки мо сонеайра дар назар дорем ки 50%ай, барои ки ҳамин рӯз як кӯдаки 4-сола билети Ӯзбекистон гирифт, ранги одами калон, мақсад самолетҳо рафт меса мекунанд. ва барои кӯдаки чанд сола буд, кӯдаки 1-сола чӣ хел ки сонеайра 600 рубл да билет мегирӣ тамом, Ӯзбекистон қати 2000 да билет гирифт, мақсад ки самолетҳо рафт меса мекунанд. ҳастае самолетҳое ки 75% мегирад барои кӯдаки, ҳастае самолетҳое ки 100% мегирад ва сонеайр ай 2 сола боло 50%, ай 2 сола поён 600 рубл. мақсад ҳамеша дар назар бигирем. як башка дигам наест ки ҳомиладор мақсад чӣ дар бораи ҳомиладор да ҳамин то 7 моҳа бошем, то 7 моҳа мақсад 7 моҳа нашида боше метавоне ки ҳам духтар да меспоре ки рӯз чай намедам ма ӯзи чай шишай меспора меояд
ягон варақша нишон медиҳад, лекин ай ҳафтмоҳа ки зиёд боша дар сараш наметиҳанд. бо кадоме ки чӣ саволи дорам ашо Тоҷикистон омадан мегем, ай Тоҷикистон через Узбекистон мегем, боб шумоам пурсидем через Узбекистон одамое ки меянд, ай Тоҷикистон Узбекистонро омадан ба мошин намемонанд. мақсад агар ки ай Тоҷикистон ба самолёт Узбекистон равем баъдан биёем мешавад, ёки пересадка қати ай Тоҷикистон аз бирен одамо омадестиям масъала шуда. мақсад билетҳои арзон аз Тоҷикистон бирем хубтарай, барое ки мо ҳам то ҷое ки пурсидем 65 та гуфтан аиҷа самолёти лутера 70 та 73 та 68 та ин нархҳо билетҳои душанбера гуфтаистанд. мақсад аён Тоҷикистон бигире хубтар мешавад ва иншаллоҳ ки ягон гап хабари нав шавад хабардортон мекунем. подписаться лайка аётон набуред бошед.